лампочка дуд накардисте, лекин бӯи дуд. Берун 34 дараҷа гармай. Имрӯз ҳаво беҳад гарм шуд, не ки? Кадоми ёки нон пухтестай, беҳад бӯи дуд омадак. Мо Нилуфар кати берун биромадем, Сиёвуш кати Сиёвуш хобуш барад гуфтестем ки хобуш набурдестай. Пеши момош рафтестем, момош айвай тараф омадестан, мо айс рафтестем. Бо як чарх зада мебием. Инҷа тарафи торику, инҷа хонаҳои заминакӣ. Ин тарафи домам хонаҳои заминакӣ ва ай тарафи домам хонаҳои заминакӣ. Чӣ хел нас хонаҳои заминакӣ зура? Куҷо мери санги дастша бинад? Мегӯ ки боздича надошта бошад. Хонаҳои заминакӣ чӣ хел чормағз шинонагӣ. Хушрӯ. Машина як тараф кати. Ин тараф кати, ин тараф исигзар. О, анам ин тараф кати. Пешта нигоҳ кун, чӣ ба қафота нигоҳ кардести? Аэропорт мерин? Инҷа куҷоҳай Нилуш? Аэропорт. Детская площадка мерен шумо? Ангуро инҷа бинан чӣ хел хушрӯ. Давай пайсоз киша бина. Чӣ хел хушрӯ бастиян ангурош вая бина. Вой-ёй-ёй. Ана самолёт парид. Ё шишт? Инҷа фонтанои пеши аэропорт. Чӣ хел хушрӯ вай мобайнангишам даргирон буд. Киштанша вай баланд вай кардеста буд, паридеста буд. Ванин самолёт. Одамо нав омадестан тамошо кунӣ. Нилуфар кати момош детская площадка рафтан. Бозӣ кунӣ мо Сиёвуш кати гаштестем амҷода. инҷаҳо ҳама холӣ. Вай рӯзи омадагӣ бегоҳии рӯз буд, қариб торик шудеста буд, одам пур буд. Ҳозир бошад ҳичка нест. Вой хел чағ зада равем пеши очамшон канем. Камтар инҷа салқин. Хайра Сиёвушда чизак гармак пӯшондем ки то ки хунук нахӯрад. Нилуфарам косматиша пӯшонда овардам. Очам мегӯянд ки ҳавои гарм дошт, шумо чӣ баи хеле гарм пӯшидаин? Гуфтам ҳозир пеши аэропорт мерем хунук. мо Сиёвуш кати амҷа омада шиштем. Момош кати набирашон рафтани нестан чи ба ҳазур. Нилуф качели да шиштаям хел хушрӯ ки мо амҷа омада шиштем пеши гуло. Сиёвуш мана хаб накардеста. Камтар об гирифтимша. Кай гиря кунад об метиямша. Аллакай бегоҳи рӯз шуд. Ҷо садбарго чӣ хел сабзафез хушрӯ. имрӯз ман пухту паз кардестам. Обед нав уборка карда шудам. Аллакай дер шуд. Соат 12 шуд. Баъд ман хӯрок тайёр кардестам. Гуфтам ки камтар макарон кунем. Манам хеле аввал макарони сирк мекунем, баъд дигар пиёзу болгариву гӯшту ҳамаша меандозем. берун динаям ҳам хеле ҳаво дам. Бинед ягон барг дарахт намеҷунбад. Гарм беҳад ҳаво. Имрӯзам ҳамин хел фақат гарм.
Анам хел тамошобинони гиромӣ, ман пиёзу болгаришро сурх кардам. боз як хел ҳастам ки макарона вақте ки сурх мекунанд мегиранд як чида алоҳида, баъд равғанашда пиёзу болгарию ва ҳамаша сурх мекунанду баъд макарона андохта об андохта дам мепартон. ман бошад ҳам хел мекунам, хел ба фикри ман бамаза мешавад. ҳози акнун сабзиву картошкаша низ майда карда меандозем. аввал сабзиша камтар сурх мекунем, баъд картошкаи андохта сурх карда баъд дам мепартем об андохта. тамошобинони гиромӣ, ман сабзиву картошкаша андохтам, камтар сурх кардам ва як пиёла об андохта, як пиёла зиёдтарак об андохта ва анам хел дам партофтам. ва тамошобинони гиромӣ, ман дирӯз не парирӯз бозори панҷшанбе рафтам харид кардан ва рости гап тамошобинони гиромӣ, бозори панҷшанбе харид кунӣ рафтӣ, умуман видео карда намешад, барое ки дастат да пакет ин тараф мери он тараф мери, одам бисёр. бо вақте ки ай бозор биромадем маршруткада шиштанда биём ки бинам ҳамахел остановка лабира ҳамахел одам бисёр ки ман гуфтам чӣ гап шуда бошад, маршруткаву автобус умуман набуд. ай худи ҳамин панҷшанбе то поёна ҳама ҳамон одамо пиёда рафтан хела раҳ. баъд ҳамон ҷое ки масалан маршруткаву автобусу мошинои мондестан гаштанд, то ҳамон ҷое мо пиёда рафтем. рости гап бовар кунед дастом шикаст. вай кати ин пакетҳои ҳамаша бардошта то вая бурдан то ҳамон ҷои маршруткаҳое гӯем беҳад раҳ дур буд. барои ҳамин ман умуман видео карда натонистам. магарем ки панҷшанбе равӣ умуман бозор равӣ, барои видео кардан ҳеҷ нахарем, дасти холӣ гардӣ сёмка карда ва хела вақт ҳам дар кора. ва ман як магазинда анамин вай руғангирака дидам. рости команда беҳад маъқул шуд. ман ҳамина инстаграмда дидам, як мағоза инстаграмда ки россияда мефурӯхтад, беҳад манда маъқул шуд ва амин россия ва тоҷикистон омадам. як мағозаи атушда дидам ҳамхели, лекин вай инҷаш шишагӣ набуду пластмассин буд, ҳам он қадар нағз набуд. баъд ман нагирифтаму бозор панҷшанбе рафтам, дидам анамин бинам ки шишагин ҳам калонтар, вай дидаги ман ним литр буд, ин бошад 670 миллилитр мебошад. анамин хел ана ҳамин хел мебошад. инҷода китайский нависондагӣ маълум ки китайский, лекин качестваш нағза беҳад ҳамон ҳами инҷаш худи ҳамин шишашам нағзи хушрай. ҳозир ман инда камтар равған меандозам, барои он ки ман ягон чи мепазӣ равған зиёдӣ мекунад, банкачада мегирӣ гашта ягон чида бо андохтанда айлабош мерезаду ҳама шкафо баъдам хел пайи равған мемонад. баъд ман гуфтам ки ай ҳама чизи нағз ҳамин ҳастай. анам хел ҳозир ман вай мекунам, руған мегирам, бо нишон метиҳам. анам хел ман равғана рехтам. ман яктам хел 5 литра гирифтагӣ ҳастам равған ва вақти андохтан беҳад чихелгум неудобно ҳастай гӯям. баъд ина гирифтам, ман ҳозир ина пур накардам, барои он ки бо равғаное ки зиёдӣ мекунад болошда меандозам. анам хел баъд вақте ки масалан равған нарехтӣ инҷоҳош кати намерезату ман инҷашта ҷо мешад гӯем, баъд хушрӯшта бо мемониша. ана ҳамин хел. ва боз ай ҳамон бозори панҷшанбе ман ана ҳамин контейнероя гирифтам. ҳамин контейнер як дута бо инҷода мана сета чорта, мана ин ман аллакай даруни инда печениҳои нилуфара гирифтам, барои он ки инҷа пакету пакетчаҳо буд. баъд гуфтам ки ҳаминда гирам нақстарай. ва инашда майдачашда доруҳоя ҳозирашда гирифтагиям. ояндада насиб ман хел ягонта тоқа ҳамахел калонаша мегираму ба ҳамаи доруҳоя якта ана ҳамахел контейнерда мегирам, барое ки якти дига майдачада гирифтагӣ ҳастам, вайда ҷо намешад, ҳам сарпӯшаш пӯшида намешад, барое ки онҷода банкачаҳо ҳастай.
барои ҳамин гуфтам ки калонтару намихелша гирам нахстар ҳаст. Якам беҳад Тоҷикистода ҳамихел контейнерҳо қимат ростика мағозаи фикс прайс мерафти 100 рубл 200 рубл 50 рублда контейнерҳои хушрӯ нағз бисёр 1001 намудаш гӯем агар инҷода немана ҳамин якта дута сета чорта дорад. Калонаш 5 литр мебошад. Ҳамаи ҳамина ман 45 сомон гирифтам. Ҳамаш як даронашда буд 45 сомон. Беҳад дар назари ман беҳад қимат барои он ки агар ки амхал бини он қадар качествои 100% хуб надорад. Лекин ин китайский нею турецкий мегӯянд. Лекин намедонам он қадар качествоаш хуб не. Ҳаман ҷоҳош даста дорад безеб. Як ҷода хелмони хелмони ҳатман камтар ҷоя мегирад. Хубтараш ки дастаҳош намебуд нахстар буд. Ино мана хел кушода мешаванд. Мана хел сарпӯшаш пурра гирифта намешавад. Барои доруҳо нағз барои вай хел пурра кришкаша намегирию. Мана михел ва ман инаш ростика вай ҳамин калонош нағзтар майдаҳош да намедонӣ ки чӣ гирӣ. Ва боз ман ин контейнери дига якта гирифтам барои приправаҳо. Ана ҳамина гирифтам. Якта ҳамин 20 сомон Россияда мағозаи фикс прайсда ин калонаш ростикам намедонам 100 рубл ёки 200 рубл инҷода бошад 20 сомон намехел якта. Барои ҳамин як дона гирифтам. Бас гуфтам ки фақат ҳамин контейнер мана ҳамину аммо банкачаи равғана гирифтам 100 сомон зиёд шуд. Бовар кунед. Гуфтам фақат ман қутича гирифтам 100 сомон шуда. ин сарпӯшаш кади ҳамаи ҳамин приправаҳо ҷо шуданд. Агар ки боз майдатараша ёбам насиб мегирам барои он ки дар инҷа ҳам барои пухту пазу ҳам барои хӯрок ҳамаш як ҷода ҳастанд. Мехоҳам ки ҷудо ҷудо монам шунам барои он ки ино кушодагӣ мани какао мани крему ино чизоям ҳамаш кушодагӣ ба фикри ман он қадар нағз нест. Ин сарпӯшаш кати аст. Ман сарпӯшаша тагашта мондам барои он ки пӯшида намешавад. Ин қандоя ай Россия роӣ карданд. Холамшон шавҳаршон омаданд дастшон гати роӣ карданд. Ва боз тамошобинони гиромӣ фаромӯш кардам ки якта дига намихел намакгирак гӯем гирифтам шишагин. Ин намак даруни инта гирифтам барои он ки бинен зард шудагӣ. Ман якта қутичаи нанда гирифтам. Вай бинам ки аллакай занг задестай баъд вая партофтаму ина якта гирифтам. Инам низ беҳад қимат. Як ҳамин 30 сомон ёки 35 сомон гуфтак ростика қимат буд гӯем. Баъд гуфтам ки якта гирам. Баъд оҳиста оҳиста бо омада яктаи дига мегирам барои чои qoqu дига чизҳо. Аз шакара бошад ман ин ваи қутичаи жвачкада гирифтаги ҳастам. Мана инҷода сухарико, инҷода банки асал, чои qoq ҳар. Инҷода имрӯз хайрият ман ҳамаи ҳамини игрушкаҳои Нилуфара ҷобаҷо кардам. Пешвақт ман ин коробкаи кондитсионерда буд. Аз сабабе ки баланд буд Нилуфар игрушкаша дарунаш гирифта наметавонист. Баъд фақат мана фарёд мекард. Баъд гуфтам ки ҳам ба даруни ҳамин коробкада ҳама чиза ҳамихел мерехт. Ҳама чиз ҷобаҷо набуд. Ман ин сатилчада лега ман инашда посудаҳошу дигар чизош ҳамаша даруни ҳамин коробкада меандохтак. ба ҳамаш тит мешуданд. майдаҳошам даруни ҳамун коробкада буд. Баъд гуфтам ки ин коробкаи майдачада чизое ки надоранд контейнер надоранд андозамо. Баъд дигар чизоша ҳамаша ҷобаҷо кунам. манҷада ҳамаша ҷобаҷо кардам. манҷада легаша андохтам ҳамаша. пешай ман аллакай рафтам ман ин контейнерҳои гирифта вай кардистай. даруни инда андохтаи чизоша мана ин як сатилча пур шуд. бо инҷода камтари дига ҳастай. ҳозир ҳаминоша зер кунем даруни ҳамин вайда сатилчада то ки ҷо шавад. як сатилчаи дига буд лекин ман ваяша вай кардам. даруни вайда порошок гирифтам барои ҳамин инҷода хушрӯ ҳамаш ҷобаҷо нашудестай. ҳоли бо мана ҳамихел калонош буд. рости гап ҳатто напурсидам. ҳатман рафтам мепурсам мебинам кани чанд сум. баъд ба ҷои вай коробка ҳамихели калонаша мегираму ҳамаша ҷобаҷо мекунам хушрӯ. ва якта шкафи дига ҳастай вай подвалда ҳастай камтар чиркин ҳастай. ман мехоҳам вай шута тоза карда краска карда ҳаминҷо оварда монда. баъд ҳамин игрушкаҳои Нилуфара дарунашда чизоша ҳамаша даруни ҳавай шкафда монад. ана михел
ما سیاوش نیلوفر کسی بیرون رو آمدیم کمتر میگردیم و خانه میریم بسیار امون خانه در مسور بود هوایی پرتفتنیم برو آمدم بعد گفتم یه بار گردی دام تا بخوریم و برویم خانه نیلوفر خرسان ای بیرون رفتیم گفتم یک چی شد